ака як савол дорум. 6 сол шид оила дорум. Фарзанд нашидест. роҳи эко кади фарзандо шаид дуристай. ҳамин савол дар ҷавоб медодем. Алҳамдулиллаҳи ва кафа ва саламун ала ибадиҳи аллазина астафа. ҳукми эко яъне болдоркунии суннавӣ дар шариати ислом. дар ислом масъалаи эко аз рӯи нигоҳ доштани насаб, яъне насабро омехта накардан, ҳалол будани манбаъ, яъне зани шавҳар ва шартҳои одоб баҳогузорӣ мешавад. ҳолате ки ҷоиз аст. эко ҷоиз аст агар шартҳои зерин иҷро шаванд. масалан, тухм аз ҳамон зан бошад ва нутфа аз шавҳари қонунии зан бошад. амали бордоркунӣ дар вақти вуҷуд доштани никоҳи шаръӣ, яъне то талоқ ё вафот анҷом шавад. ва ҳеҷ шахси сеюм, яъне духтур, ҳамшираи шафқат ва ғайра, дар вақти гузоштани ҷанин ё гирифтани нутфа ва тухм безарурат ба андоми ниҳонии заномад назар накунад. дар маҷмӯъулфиқҳи исломӣ навишта шудааст, эко ҷоиз аст агар нутфа ва тухм аз ҳамсарони қонунӣ бошад ва ҷанин ба бачадони ҳамон зан гузошта шавад. ҳолате ки ҳаром аст. эко ҳаром мешавад агар тухм ё нутфа аз шахси дигар, яъне аз ғайри зани шавҳар бошад. ин омехта кардани насаб аст ва ҳаром мебошад. агар ҷанин ба бачадони зани дигар гузошта шавад, уламои ҳамаи мазҳабҳо онро ҳаром донистаанд. ва амали эко пас аз талоқ ё вафоти шавҳар сурат гирад, ҳатто агар нутфа пештар гирифта шуда бошад, зеро дар он вақт никоҳ вуҷуд надорад. хулоса эко байни зану шавҳари қонунӣ ҷоиз, бо нутфа ё тухми шахси дигар ҳаром, пас аз талоқ ё вафот ҳаром, бо зани ҷойгузин ҳаром мебошад. аллоҳ таоло дар сураи нисо оя 1 мефармояд: ва уст ки шуморо аз ҷуфтҳо офарид. яъне насаб бояд дар доираи ҷуфти ҳалол нигоҳ дошта шавад.